Шаби ҳиҷрон биё бо ҳам бигирем ва бераҳмии ин олам бигирем. Барои мо ки дар оташ насӯзем, Расули ҳақ гирист, мо ҳам бигирем. Ин охирин таронаи Малика Саидова, ҳунарманди маъруфи тоҷик аст, ки тақрибан як сол пеш суруда шудааст. Аз он вақт то ҳоло Малика дигар таронае эҷод накард ва маълум нест, ки барномаҳои эҷодиаш дар оянда таҳия хоҳанд шуд ва ё не. Ин овозхони шинохта ҳоло дунёи комилан дигар дорад ва мегӯяд, матни як таронаи мазҳабӣ маҷрои зиндагии ӯро ба самти дигар бурд, ӯро бештар ба Худо наздик кард ва зиёрати Каъбаи муқаддасро насибаш кард. Малика саҳнаву тамрину таронасароиро ба дукони хурде дар яке аз кӯчаҳои Душанбе иваз кардааст. Баъди бозгашти Малика Саидова аз зиёрати хонаи Каъба мо бо ӯ суҳбате доштем ва ӯ ишораҳое кард, ки ин зиёрат арзишҳои қаблиро дар назари ӯ камрангтар кардааст. Ва он суруда вақте ки овардан, моҳи Рамазон буд ва ман аллакай сабт кардам ва баъдан муддати чанд ки гузашт, моҳи Рамазон баъд модарам шаби Лайлатулқадр буд, ҳамроҳ нишастем, суруд хонам. Ман ҳатто намедонистам, чи кадом намуди форма пӯшам, формое ки ҳамон либосое ки саҳнавӣ доштам, ҳамоное гирифтаму рӯймоли модарам ҳамин хел карда пӯшондам, санам хондам. Ҳамин ман танҳо дар суруд дода будам, дар шеър аллакай ман рафта будам. Ҷону дили ман фидои модар, қурбони таронаҳои. Малика аз ҳунармандони маҳбуби мардуми Тоҷикистон аст, ки ибтидои солҳои 90-уми қарни 20 ба саҳнаи ҳунари тоҷик пайваст. Яке аз шеърҳои шоираи маъруф Гулрухсор он замон ӯро ҳамчун ҳунарманди ҷавону соҳиб истеъдод муаррифӣ кард. Малика дар тӯли тақрибан 20 соли ахир ҳамасола як албоми сурудҳои худро нашр мекард, аммо ба якборагӣ буридани ӯ аз касб ва пайвастани ӯ ба ҷодаи дигар ҳамтоҳову мухлисонашро ҳам ба ҳайрат овард ва ҳам маҳзун кард. Дар дили мардум ҷо шудааст, ҳамчун ҳунарманд ӯро дӯст медоранд, то ҳозира суроғ мекунанд. Бисёр мухлисошон ба мо эрод мегиранд, ки бисёр барвақт аз саҳна рафт. Малика дар баробари он ки сароянда буд, вай гуфтам, тараннумгари садҳо дилҳои аламзада ва дарманд буд. Бубинед, ман яке аз он нафар мухлисони аршадии Малика Саид ҳастам ва ҳатто вақте сурудаҳои хонум Маликаро гӯш мекардам, қасд доштам, ки манам шогирди Малика Саид бишавам. Ҳар як сурудиро, масалан, то ҳамин солҳои 2008 хондаашро ман аз ёд медонам. Малика Саид, ки имрӯз худашро як ба унвони зани мазҳабӣ муаррифӣ кардааст феълан ва пешаи тоҷириро гирифтааст, вале ман фикр мекунам, ки ин пешаи тоҷирӣ пешаи Малика нест. Роҳи маро фурӯзон дар зиндагӣ, Худоё, аз ғамаро насӯзон дар зиндагӣ, Худоё. Дар ҷомеаи Тоҷикистон дар авҷи маъруфият тағйири касб кардани ҳунармандон ҳодисаи маъмулӣ нест ва шумораи ҳунармандоне, ки ба ногоҳ беҳуда будани саҳна ва овозхониро дарк карда бошанд, зиёд нестанд. Ин касб ба овозхон шӯҳрату маъруфият меорад, аз ӯ ба истилоҳ гули сари сабад месозад, зиндагиашро таъмин мекунад ва ҳазорон нафарро шефтаву мухлиси ӯ мекунад. Барои аз ин ҳама даст кашидан инсон бояд арзиши бузургтаре аз ин ҳама пайдо карда бошад. Ҳозир шукрона, ки ҳамин китобҳои бо ҳарфи кирилӣ бисёр аст, бисёр китобҳоро мехонданд, бисёр ҳамин эҳтиром мекарданд ҳар як, масалан. Китобҳои мусулмонӣ? Албатта, доштан, албатта, дар дил доштанд, ки дар ҳамин синни сол рафтанд ва қатъиян манъ кардан ҳамин пешираи ҳунари худшон. Боварӣ ба он, эътиқод ба он, ки дар воқеъ аз назари ислом, масалан, ҳофизӣ кардан мақбул нест, мувофиқи мақсад нест. Худ ҳамин чизам то андозае дар сатҳи таҳтушӯрӣ ба ҳамун масалан овозхона бигирем агар, таъсир дорад, вале бисёр мавридҳо бо мегӯем, шароити вазъият маҷбур мекунад то овозхон метавонад ҳамун овозхонияш як, чӣ гӯем, як воситаи рӯзгузаронии одам бошад. Одам ботинан тайёр мешавад тӯли муддатҳо ва табиист, ки бо ҳамун худи ҳамун ҳолат, ягон ҳодиса, ягон зуҳурот сабаб мешавад, дар назари дигарон гӯё ки одам яку якбора дигаргун мешавад. Дар воқеъ бошад, ин як процесси тӯлонӣ аст, ки мумкин солҳо давом мекунад. Ҳоло мухлисони Малика ба ӯ нома менависанд ва аз тариқи расонаҳо мепурсанд, ки оё овозхони дӯстдоштаи онҳо ба саҳна бармегардад ё хайр. Роҳи тиҷорат як чизе будааст, ки аллакай одамро банд мекардааст. Ва пайи эҷодиёт, ростӣ гӯям, ки имрӯзҳо нестам. Фақат ҳозир мехоҳам, ки ҷустуҷӯ кунам ва як эҷодиёти нави, зинаи дигареро пайдо кунам дар роҳи эҷодиёт, ки аллакай он зинаҳоро аллакай шумо дидед, шунидед, тай кардед, шунидед. Ва мехоҳам чизе ки бошад, як чизи нав бошад ба хотири мухлисон. Агар ки ҳамун сурудҳои мазҳабиам хонанд, диниам хонанд, ҳамон сурудхоние ку бури. Яъне аз оне ки шумо ҳоло як сол рӯи саҳна нестед, наметарсед, ки овози худатонро аз даст медиҳед ва ҳар гоҳе ки хоҳед, шумо метавонед озод бисавед? Фикр кунед, ки мисол, идеали ман дар зиндагӣ Гугуш аст. Ва муддати 20 соле ки рӯи саҳна Гугуш набуд, баъдан ки баромад, овозаш бо беҳтару хубтар буд. Ва фикр мекунам, ки овози хуб ҳеҷ вақти дунё на хаста мешавад, на миранда аст. Ту гузаштиву хуморам нагузашт, сӯзиши ҷони фигорам нагузашт. Оқибат ин ҳаваси нашкаста, решаи ҷону танам месӯзад, месӯзад. Қиссаи ишқи туро гуфта нашуд, аҷабо нест, ки ногуфта нашуд. Қиссаи ишқи туро